барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баргузор кардани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст дар соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баргузор кардани озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат дар соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баргузор кардани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2022. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҷумҳурии мардумии чин. парвозҳои миёни русия ва тоҷикистон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2022 озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия, ҷоизаҳо ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст тасдиқ карда шаванд. вазорати маориф ва илм, фарҳанг, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, иттифоқи нависандагони тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои заруре андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, ғолибони озмун ва омӯзгорону падару модаронеро ки шогирдону фарзандонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун барандаи ҷоизаҳо шуданд аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки барои соли 2022 пешбинӣ гардиданд ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани чорабинии мазкур 3 миллиону 45 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда оид ба хароҷоти анҷомдодашуда ба вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳри Душанбе 3 феврали соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2022 озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия, ҷоизаҳо ва рӯйхати адабиёти тавсияшавандаи озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат тасдиқ карда шаванд. академияи миллии илмҳои тоҷикистон, вазорати маориф ва илм, фарҳанг, саноат ва технологияҳои нав, рушди иқтисод ва савдо, кишоварзӣ, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, саридораи геология назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои заруре андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, роҳбарони муассисаҳои илмию таҳқиқотӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда барои ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён, аспирантону докторантон ва дигар қишрҳои ҷомеа ки ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, инчунин ихтироъкориву навоварӣ шавқу рағбат доранд, чораҷӯӣ карда ғолибонро бо ҷоиза ва омӯзгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки барои соли 2022 пешбинӣ гардиданд ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур 2 миллиону 345 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда оид ба хароҷоти анҷомдода ба вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳри Душанбе 3 феврали соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон
соли 2022 озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор карда шавад. низомнома ҳайати комиссия ва ҷоизаҳои озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ карда шаванд. вазорати фарҳанг, маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин ва ҷиҳати ҷалби бештари дӯстдорони санъату мусиқӣ чораҷӯӣ карда, ғолибони даврҳои якум, дуюм ва омезгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки барои соли 2022 пешбинӣ гардидаанд, ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур 2 миллиону 540 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда, ба вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳисоботи хароҷоти анҷомдодаро пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон гузошта шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 3 феврали соли 2022. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар маросими ифтитоҳи бозиҳои 24-уми зимистонаи олимпӣ ба ҷумҳурии мардуми Чин сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти мамлакатро як қатор шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. ширкати ҳавопаймоии русии Nordwind аз Русия ба Тоҷикистон парвозҳои мунтазамро оғоз мекунад. хабар медиҳад сомонаи ин ширкат. ин ширкат Перму Душанберо аз тариқи парвозҳояш ба ҳам мепайвандад. нахустин парвоз ба пойтахти Тоҷикистон санаи 2 феврали соли равон анҷом мешавад. парвозҳои Nordwind Перм Душанбе ва Душанбе Перм ҳафтая як маротиба дар рӯзҳои шанбе сурат мегирад. вақти парвоз аз фурудгоҳи Большое Савино то фурудгоҳи байналмилалии Душанбе 3 соату 45 дақиқа хоҳад буд. ҷадвали парвоз то 26 марти соли ҷорӣ барномарезӣ шудааст. чиптаҳои ҳавопаймо дар ин самт аллакай дастрасӣ мусофирон мебошад. арзиши парвози яктарафа тақрибан 5,4 ҳазор рубл аст. хадамоти матбуотии ширкат ёдовар шуд ки барои ҷилавгирӣ аз густариши коронавирус дар Тоҷикистон қоидаҳои изофии убури марз ҷорӣ шудааст. барои парвоз ба Тоҷикистон аз Русия мусофирон бояд санҷиши ПСР ки на қабл аз 72 соат шуда бошад бо худ дошта бошанд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо тансиятиву хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.